Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Автолайф. Дар ин навори тоза чанд мошинои беҳтарин аст. Аз он ҷумла ҳамин 07 шумо дида истодаин дар ҳамин нарх меарза ё ин ки не, ҳатман фикротона бинависонен ва бинед ки 07 бародармон чӣ хел хушрӯ кардагиай. Ҳамватанони азиз, агар шумо мехоҳед ба границаи Қазоқистон рафта биёед ва намедонед ба кадом компанияи боваринок муроҷиат намоед, мо ба шумо тавсия метем ба компанияи Акаи Хуршед муроҷиат намоед. ин бародари худмон аст ва 24 соат дар хизмати муҳоҷиро ҳастай. бо нархи арзон шуморо бурда меёранд ва ҳатто барои туғрӣ кардани документҳоятон ба шумо ҳатман кӯмаки худашро мерасонад. нархҳо арзон аст. номерош дар рӯи экран. ҳатман аз номи канали Автолайф занг бизанед, бо барои шуморо скидка мекунанд. ин аваз 2107 бародаро 2004 сол як ҳафта приёра мондагиай. ин як тамошо мекунем. я намуд баъд задесай мо инош меларзад 35000 аям. молодежи кадага 35000 мега бо муомила мешавад. и барои гаштан афтада 35 та номро тамаги 96 244 бо ягон муомила дорад. ин маромад занг зана када хатиш муомила кунед, бо арзон ҳам мешавад. васати бародаро 2009 сол, объёмаш 1.8. ин як тамошо мекунем. сети капуча калпакай дискои простой дорад. краскаш нава, ягон ҷош ҷанг неста. як ахивош ҳам мебинем. ахивош ручной. пешош электропакет, чихолои нав, коробкаш автомат. салонш тоза. сесани зур. чанд ҳафта сирака? 63 та бо муомила мешаванд? фақат сум вариант ялиш. сум қач фақат? номро табгу. 900 02 28 00. ина маромад занг зана када қатиш муомила кунем, бо арзон ҳам мекунем.
лада бародаро 2010 сол биёмаш 1.7 як тамошо мекунем 4 диска ям болои кабутш камтар классикаш аз шош пардага таом дига ҳамаш 100%. ям бинем танировкаш чанд қай дига 5 моҳ дига танировка дошта на салон шаҳр тамошо кунем. салонш тоза чихол ҳамаш чихол задаги буда пуш як пешаме бинем пешош электропакет коробкаш механика патологам 100% чихол найчош дар мегира барои дарда я мора гирифтам ай пара найҷа калонка мошинча маладёжин кадага чанд ҳафташа 30 бо муомила мешавам номро чанда номро телефона 4 та 5 72 524 ина маромад занг зана када қатиш муомила кунен бо арзонам мекунам. Астраш бародаро 2006 сол 2007 гуфти 2007 солай 1.6 объёмаш ина як тамошо мекунем. асасани балонош уҷа дора солона уҷа дошта краскашам соза ягон ҷош хеле мақсад чӣ надора дарои ақибаш ручной ақибош ручной пешош электропакет коробкаш механик кондиционер ҳама ҷиҳата чихолои нав дошта салонш тоза ира чанд тафтест яка 65 бо савдо дорад 65 та бо муомила меша номро та меги 900 93 3080 фақат сум варианти алиш фақат сум хати я занг зана када қатиш муомила кунем бо савдо ҳам мешавад. на мерседес компрессор бародаро 2000 солош объёмаш 2 ина як тамошо мекунем. 4 диска сасани балонош уҷа дора нархи уҷат чӣ арзон мешавад нархи ҳуҷҷати хадавойша мезгашта мақсад касе мехара арзонтарш мекуна бо ақибошам электропакетай 4 تا электропакет коробкаш механик сасани зур чанд тафтест шака 40 та бо арзон меша номро табгу 880 96 37 37 اینا مرامت زنگ زنه کده خطیش معامله کنیم با ارزون هم میشود.
Opel сотка бародаро 2001 сол объёмаш 1.8 як тамошо мекунем. Системи балонш 4 дискай заводской. И тайровкаш чанд қай дига ка? 3 моҳ дига дора, а? Дар электропакет дачи. Озям машин шумад. аз 3 моҳ дига тайровка дошта, объёмаш 1.8. نه قیباشو هم بینین قیباش هم الکتروپاکت های چهار تا الکتروپاکت کاروبکاش مکانیک کانسنر همان چیوش کار میکنه همش 100% اینه چی خلوی و اینی چند هفته سیرت هست؟ 60 با معامله میشه با معامله میشه در اینه نگاه رو هنگ ساعت کار کدست سستن زود نمرو تبگاه که 97 79 67 79 اینا مرامت زنگ زنه کده خطیش معامله کنین و ارزونا میکنه